Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷикстрой. Соҳибхонаро бераҳмаш. Мардум мегӯянд, ки дар 56 квадрат чӣ кор мекунем? Ина мардак проект кашида, дар 56 квадрат се хона када. Субҳаналлоҳ. То ира ремонт кардам, гуфти гапо хеле азоб кашидам, алҳамдулилла, шукри Худо. Ина, бародаро, обзори хонаро ҳозир мегзарем як бор. Ина дуромади дараю иҷа оина шидагиай. Айдар медурои, сразу ай дасти чап ина ҳамоми моай, ай дасти рост спальни детский. Медуроим ҳамом, обзор. Ина, бародаро, ҳамон бо иҷа умывальник ҷо кардем, иҷа ина стиралка ҷо кардем, ина иҷа бо қати мебельчико тема кардем, люк барои мақсад вентиль пентило шиду. Ана иҷа сушилка ҷо кардем, шукри Парвардигорум. Ана инаҷа оина, оинаш 3300 сомон. Ана ҳами кафели ҳами хонаро полный 12 000 сомон дахаридагим, клеплеш хати. Ина, бародаро, ин умывальнике, ки шумо мебинед, ПВХ, мақсад тахта нестай, да об ҷорӣ намешавад. Дальше мерем, бародаро. Ана спальничамона мебинем, спальничаи детский. Ина, бародаро, спальниам майдаҳак нестай, таи се ба сеу чанда бигем. Ина нестем, чёткий. Баъд омадагай, ай тарафи зал шкоф кардем, як трезача монде, ки на всякий случай свет набуданда гуристон нашава. Мерем дальше. Ина иҷа туалети отдельный як шидай. Ана туалети отдельный, туалетчам бад нестам, як одам задний ход медуроя, передний ход мебуроя, нормально. Мерем дальше, бародаро. Дароро, бародаро, ай магазини Вента гирифтагим, 1200 сум. Қошоро отдельно харидагим, қошо, ки шумо мебинед, 270 отдельно харидам, қатъи глош. Ира кухниша бинед, кухниам бад нест, спокойно ҷа холодильник мемонем, хай, кор мекунем, мебе кухниам ҷӯи коркуние, ништяк. Ина кухниш 14 000 сомон пул шид. Мебелчиком мебелчикои бад нестам, бародаро, ҳам нархҳои доступный мекунанд, ҳам бигем кора хеле нағма накарда шамол бури меян. Ина зазоракошон як бор тамошо кунем, аҷоибота. Хай, мерем дальше. Ина иҷа, братано, барои хча як спальнича када. Ина ҷои отдыхи худаш, ина спальнича да 56 квадрат, ногуфта намона. Ина, бародаро, таришам мешавад. Ина, ана зал, бародаро, зал аҷоибота, таи шаши чанд, 6 метр зиёдтаракай. Ина бариш сеай. Инаҷа пай телевизор кардем, шона қати, ПВХ қати. Ина оина панорама, кондиционера пешакӣ турбоша партофтем, мақсад кондиционер о берун дар подъездаи чизиш. Ана иҷа трек шиду. Ина люстра, бародаро, люстраш 2200 сум гирифтем, Худо дурӯғум накунам. Бародаро, дастгирӣ кардани канала аюто набурорен, я лайка биҷихена, я поделиться кунен. Иншалло, ки дар ҳақтон дуо мекунем, сағирои меҳнаткаш пешравӣ мекунанд кору борушон, бо дар ҳақтон дуо мекунем. Системаи электрикиша, бародаро, полный УЗО система кардагим, мақсад малеш миҷа зади, УЗО мепартоя. Ҳама қариби хон розетка автомат шидага, крайний случай яхе ҷош бигем перемычка шидага. Боқӣ дар амони Аллоҳ, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. Як бор дига, бародаро, поделиться кардан аётон набуред, я лайка ҷиқиданам аётон набуред. Аллоҳ нигаҳбонтон.